салом алейкум дӯстони азиз. барои гузаштани граница ман ба шумо як ширкатро тавсия медиҳам. касоне ки аз границаи қазоқистон гузаштан мехоҳанд марҳамат ба ширкати муҳиддин занг занед. офис метро водни стадион иншоаллоҳ ба мошинаҳои замонавӣ шуморо бурда меорад. бо дер меояд телефонот мегӯян телефонот зайнид. окей дер кардам. қати дугонаам гап задаист табидон. дугонам я ҳаёт занг мезанам дугонамай занг мезанам отамай занг мезанам қати очам гап задесам и авлоди шумо тамом намеша ҳамкурсмай иш ҳамсифмай ва иш иай уай я борам журналтона биёр хелашоти донишгоҳ гап задаист табидем. ака ты старс шидиву ва иш чӣ ном дошт ва ҷонишини ду старс масъалаи донишгоҳ бояд стипендия бигирам. во кай мегирӣ ба наздики гирифти гавзам ҷӯе мерем худо кай шаурмай нема ҷоша наазайда ҷӯя ҷои зур медону гуфтам барам нишону туям айшод ты хурдаам намешав хаяка айдур нишон дати мегум ҳамҷа дуро худи дуро ма устак ман мебурам некем агар ике бигирем и ҳами хелай агар ике бигирем агар ухе бигирем ихе нестай арчарам хеле баранд шидая агар ухе бигирем ихе нестай ҳар дишам як чӣ накарем як кия вай пишти дара кия вай дивизиони кадеса ҳеҷ канес ҷон ҳеҷ канеса вай кия оҷа ишора дор ҳеҷ канес ҷон биши кия вай اینجا بیا پشکی میزنه به جاده تو کی عیبا نمیدونی چی عروسی مرا دیویژنی داری پیشی درخت ака ман арӯса дивижен надорам چه دیویژنی نکردی که کفای درخت خیلی داری ها کاری گازان охи ман аки ҳамун духтаюм гуфту калтаи хонара бутема گپ زن آخی چی مت خیالش کی اوخی طرفی ما خیلی گپ نزن خیال نکنی من ایت میترسم از ما برام نگاه که چیکار میکنه فهمیدی داد نزن طرفی ما من ایت نمیترسم برام سای بمبر بامون زد بی عقل اوخی وی ای بو خیلی میگه خیلی میرومالی هم نکن طرفی ما خیلی دادم نزن طرفی ما که ما ایت تمام نمیترسم تو میدونی میره مردک فرومده مردک اگر همی مردیم همی کوچکو ایما و ایمی اهل اویلای ما بنولن کور میشون مردک اینا بی او واردیم کوچه را اسفال کردیم اوبودی کردیم ترانسفورماتور واردیم насам дели мардаку ҳами мардими ҳами кӯчаку агар бунола гуфти хитон ки насам дели кур мешаванд охи и светаби и ободира би и қишлоқаби ободиша багав мезанам ма қатита фаҳмиди ба ҳоли ма телефон мекунам моли туро оз бе ма биём багав занам қатита оз бес ҳами ҳамсояку солаи 12 модар бехи гӯшуш як телефон фақат ғирғир мекуна ба телефон корош ҳал мекуна яки ҳеҷ нест ки проблемои тамом шава я бор бура буфаҳам чӣ проблема дора ҳалш мекунӣ мардак майли ман буфаҳам мардак ҷон биём гаранит мекунам озе фаҳмидӣ салом алейкум ҳамсоя майли шоз ман занг мезанам хоб ха ассалому алейкум назар ҳамсоя созе саломатиё назар ҳолоти инҷа аввало хубе раҳмат шумо наз саломатиё хубе саломат ҳамсоя ҳамсоя ҷон мегӯм ба телефон баланд гап задиси ягон одам шуморо ғам мета ки ягон проблема боша бирем ҳалш кунем худат медонӣ ки ман шефи кӯчаем любой проблемаро ҳал мекунам агар ягон масъалаи вазмин ягон проблемаи вазмини муҳим боша бирем ҳалш кунем шумо ҳамсояин чанд рӯза мегзарем қати янгат мебинем ки баланд гап задисин касе ами қати шуморо ягон проблема када ягон вазбиния ягон мушкилӣ боша бирем ҳалш кунем ҳама садай ҳамсояҷон ҳазор раҳмат миннатдор ҳамсояҷон хонада продукта нестай қати янгат гап задаста